бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ масъулияти баландеро дар назди ҷомеа нисбати ба низом даровардани ба қайдгирии таваллуд, никоҳ, вафот, муқаррар намудани падарӣ, тағйир додани насаб, бекор кардани сабти ақди никоҳ ва фарзандхониро ба ӯҳда дорад. аз ҷониби кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи шаҳри Нав барои пешгирии ҷудошавии оилаҳо ва саривақт аз қайди никоҳ гузаштани оилаҳои ҷавон корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ бурда мешавад, чунки ободии ватан аз ободии ҳар хонадону оила ибтидо мегирад ва ободии хонадон бошад аз фарзандони солиму солеҳ бо хирату фарзона сарчашма мегирад. 9 моҳи соли 2018 дар ноҳияи шаҳри Нав ҳамагӣ 2081 кӯдаки навзод ба қайд давлатӣ гирифта шуд ки мувофиқи маълумоти омории беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри Нав ки шуморааш 2071 адад мебошад. аз ин шумора бо тарзи анъанаҳои миллӣ 1265 кӯдаки навзод номгузорӣ шудаанд. ҳаминро бояд қайд намоям ки дар ноҳияи шаҳри Нав ба қайдгирии давлатии таваллуди кӯдакони навзод хуб ба роҳ монда шудааст. мақсади асосии бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар минтақа ҳар як нафари ҷомеаи шаҳрвандиро водор месозад ки дар бораи солимии ҷомеа, пойдории оилаҳо талош варзида барои ҳуввияти миллӣ бақои давлат самгузор бошанд. инчунин ба қайдгирии давлатии никоҳ дар 9 моҳи соли ҷорӣ 716 ададро ташкил медиҳад. ба қайдгирии давлатии бекор кардани ақди никоҳ бошад 120 ададро тартиб медиҳад ки аз он шумора 79 ададаш бо ҳалномаи суд ба қайд давлатӣ гирифта шуда, 40 адад бо розигии якҷояи зану шавҳар. дар бораи бекор кардани ақди никоҳ, махсусан бекоршавии оилаҳои ҷавон суҳбатҳо гузаронида мешавад. инчунин аз муоинаи тиббии ҳатмии никоҳшавандагон гузаштан ки аз солимӣ ё носолимии якдигар зану шавҳар бояд бохабар бошанд, аз никоҳи хешутаборӣ ва оқибатҳои он ки ба чӣ оризаҳо меорад фаҳмондадиҳиҳо гузаронда мешавад. бояд гуфт ки кормандони бахш бо шаҳрвандон кор бурда оиди ба номҳои миллии тоҷикӣ гузаштани шаҳрвандон аз қайди никоҳ гузаштан, гирифтани шаҳодатномаи таваллуд, барқарор кардани сабти таваллуд, бекор кардани никоҳ ва ғайраҳо маслиҳатҳои муфид дода мешавад.